салом алейкум бародарҷоно, мехостам ки як чиза барои шумо хотиррасон кунам. Чӣ хеле ки барои шумо гуфта будам ки ман студент ҳастам дар Англия, дар яке аз ҳамаи Англия, дар яке аз шаҳрош бигем ёки дар ҳамаи Англия худшам бигем, хато намекунем. Ва хостам имрӯз дар бораи ҳамаи як шумо дар кам тадаққул кунам ки студентҳо чӣ хел волонтёр шуда кор мекунанд. Бепул миёй аз ҳисоби донишгоҳ бошад, аз ҳисоби коллеҷ бошад, аз ҳисоби мактаб бошад, аз ҳар куҷое ки бошад, ҳамчун волонтёр миёй кор мекунӣ. Ин ҳамин хел мо омадаем айни ҳол волонтёр кор кардастем. Чӣ хеле ки мебинед, ана хел форма метиҳанд, ана хел либос метиҳанд, боз як оби дигар метиҳанд. Ҳамин хел просто мести дар ҳамин роҳ, чӣ хеле ки мебинед, дар ҳамин роҳ мести ва ҳамин мошиное ки мераванд меоянд, кӯшиш мекунӣ ки ҳаминро бифаҳмонӣ ва то тамом шудани ҳамин мероприятия, бояд ягон мошин ё ягон чиз дигар зиёдтӣ нарава наёяд. Салому алейкум. How are you, brother? You good? Yes, thank you very much. Yes. Thanks. Баъдан бародарҷонон, кори ман ҳозира шуда ҳамин волонтёр чанд намуд мешавад. Ба мисли ки мисол меган ки ҳаминҷа мусор ҷамъ кунен, чӣ хеле ки мебинем ҷа ё мусор ҷамъ кунен меган, ё ки ба ғайр аз ҳамин иҷа бо ҳаст ҳаминҷа рестораношу клубош кор карда сай мераи ҳамчун як намедонам пешхизмат шояд кор кунӣ барои алкогол чиз ростига ман отказ кардам ҳамин чиз ва камтар мусор ҷамъ кардам дар ҳаминҷа, камтар мусор ҷамъ кардам дар мероприятия. Баъд аз ӯ боз овардан дар ҳаминҷа мондан. Кори ман ҳозира шуда ҳамин ки ана мошинои ки ҳоз омадаистанд, ҳамин раҳ бояд ман вақте ки ваё меям бигӯм ки нагзаранд то мероприятия тамом шудан. Ва баъдан пас аз ин боз ин яке аз ҳамон улицаҳои Англия аст ки то ҳозира фақат ҳамин байра чӣ мегӯянд хеле тавлаку мавлаку ҳамин хеле музика буд. Ин ҳозир тамом шуд. Кори мо мишол як 20 минут пас тамом мешавад. Ин бепулай. Ина мисол аз ҳисоби ҳамин коллеҷ меоранд, бепулай, бепул ёрдам мекунӣ. Шояд барои ояндат мисол барои ягон сертификат буд, ягон чӣ буд, хубтару беҳтарай. Ҳамин хел. Ина уже аллакай тамом шудак, мардум рафтесиянд. Имрӯз мо волонтёр будем дар яке аз мероприятиҳое ки рӯзи Coronation мегӯянд бародарҷонон. Coronation рӯзи кароли ҳамин Англия буд, Чарлз III. Ва ҳамин бародарое ки агар дар Англия бошанд аллакай ваё медонанд. Як кӯтоҳ мавзӯъ рост дига ба ки инҷа пури одамай хушру сёмка карда наметонам, лекин хостам ки як бор ҳам видео кунам, шумо да бифаҳмонам. Ина ҳама буромада рафтеса тақрибан баъд як 20 минут ёки баъди 30 минут аллакай уже ман метавонам ки корма тамом кунам ва ин раҳоам кушода мешавам, мошино рафта омадан мегиранд. Ин ҳамиёре ки ҳозир мебинен ё ҳамин навозандаҳошанд, тавлаку доирошанд гирифта рафтесиянд. Рост дига як намуд музикао чӣ задан. Ман худам якум бора дар ҳаётам хеле музикао чиро фаҳмидам. Сами главни мардум вақтшон хушт рафтан, омадан, рақс кардан, набо рафтан. Аки мо ҳамчун як волонтёр, ҳамчун як ёрдамчӣ омадем кор кардем ки барои ояндаи мо. Hello sir. Ина чӣ хеле ки мебинем бояд ман амира маҳан мекардам ё инам аппарата чизоро мебурдам ба ҳам хотирро дар разрешение додем ки бигзаранд. Ин ҳамин хел. Уже аллакай мероприятия тамом шуд, тамоми навозандаҳо чизо ҳамин дивижокшона гирифтаву тавлаку мавлакшона рафтесиянд. Ин яке аз ҳамун намедонам шаҳр боша ёки намедонам районай ростига намефаҳмам. Боскомб нум доштай, номуш Боскомб будай. ҳаминҷа овардан муна. Ҳаминҷада ҳамин хел ҳамчун волонтёр кор кардастем. Кадомет ки мо шояд дар ҳаминҷа ягон бачаҳое ки ферма мермо бошанд, ҳаминҷа рӯзҳои шанбебозор биёянд, мумкин бидонанд, лекин ман намедонам ростира. Ҳамин Боскомбай. Шояд бародарои тоҷик ҳам боша ягон кас. хай бигем ки як рӯзи волонтёрии мо дар Англия, як рӯзи кории волонтёрии мо дар Англия бародарҷонон. Ҳамин хел. Рости гап аввал ки омадам аз сабабе ки уже аллакай дигар мардум омадагӣ буд, мара фақат мондан мусор ҷамъ кунам. Ман мусор полни ҳамҷа ганда одам бисёре бад буд, фақат ман мусор ҷамъ кардагиам. Мусор ҷамъ кардам, баъд камтар бо дам гирифтам. Инҷа да мисол бо аз ҳисоби организатсия ҳамин донишгоҳе ки мо мисол коллеҷи ки ман мехонам мисол ташкил кардагӣ будам барои дигар студентҳо чизо тамоми намуди хӯрокҳо барои мусулмонош ҳалол, барои дигарош дигар намуди хӯрокҳо тайёр кардагӣ буданд. Чой, кофе, мисол ягон чи хӯрдан, тамоми намуди печень, мечино чизо буд. Мисол ира ҳамчун як кафе брейк бурида.
همچون بریک بوری میای میخری با دالش میره جا دمستی که اگر خنک بخری میره اگه کافه گرمه اگه چای گرم خورده با میای در جا دمستی یکی از روزهای والنتیری ما در انگلیس برادر جانو و انشالله کوشش میکنیم که هم خیلی مرپریاتیو شود یا که همین خیلی نمود کارا یا که اگه نمود چیزا شود برای شما ویدیو کرده برای شما پراتر میفهمونم مقصد ما از اینجا اگه چی فایدهش نیست لیکن برای آینده مثال نما خونده استم انشالله اگر یکم دیپلم هم بگیریم یکم سرتیفیکات هم بگیرم سرتیفیکات یا برای پیشرفت کاری ما یا که شخصیت نامه بود نمیدونم یا که توصیه نامه بود یا چی میگفتن هم خیلی برای ما میتونن با برای ما خوبتر و بهتر میشه برای کاربار ما پیش بردن یک از همون چی میگن جای نمایان ترین انگلیا نمیخواد همه ایده می کار باشون خدا من همتون نگهبان با یکم گپ خبری نباشید خطان علاقه دارین